شام بخیر دوستان خوبم. در شهر مسکو به هوای تازه برآمدیم. انا اینجا وокзал یاروسلاوسکی و در اینجا سه وокзал است: казанский, ленинградский، یعنی وокзал لنینگراد، قزان، یاروسلاو. ҳавои тоза аст. мардум ба сайлу гашт баромаданд. ғайри ин меҳмонон зиёданд инҷо. ҳама ба ҳар тараф аз меҳмонӣ омаданд, ба меҳмонӣ мераванд. қадар шоми зебо аст. ҳаво тоза. ин рӯзҳо ҳам ғанимат ҳастанд. имрӯз 23 июл 2021.